таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон, омода намудани мутахассисони варзидаи сатҳи байналмилалӣ, баланд бардоштани рӯҳияи ватандӯстиву ватанпарастии хонандагон, инчунин эҳтиром ва арзшгузорӣ ба арзишҳои миллӣ ва давлатӣ вазифаи аввалиндараҷаи коромандони соҳаи маорифи кишвар ба шумор меравад. таи солҳои охир бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе маблағгузорӣ ба соҳаи маориф пойтахт то андозае беҳтар ва назаррас гардида бошад ҳам, аммо таъмини муассисаҳои ҳамагонӣ бо омӯзгорони болаёқату кордон ваботаҷриба аз масъалаҳои дигарест, ки санаи 21 декабри соли 2021 зимни ироаи паёми хеш президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулини соҳаи маорифро вазифадор намуда буданд, ки тадбирҳои мушаххас дар ин самт андешида шавад. бо дар назардошти ин, сароясати маориф шаҳри Душанбе нақша чорабиниҳо ташкил карда барои таъмини пурраи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт бо омӯзгорон чораҷӯӣ карда истодааст. сароясати маориф шаҳри Душанбе ҷиҳати таъмин намудани муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе бо мутахассисони касбӣ, ҳамзамон ҷиҳати иҷрои дастури супоришҳои муҳтарам раиси шаҳри Душанбе аз моҳи феврали соли 2022 ҷиҳати ҷалб намудани мутахассисони равияи омӯзгории муассисаҳои таҳсилоти олии касбие, ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе ҳаст, ҷойгир мебошанд як қатор чорабиниҳои вохӯрӣ бо мутахассисони гурӯҳҳои буҷавӣ ва шаҳрномавӣ доир намуд. аз моҳи феврали соли 2022 инҷониб дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аз ҷумла Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон, Донишгоҳи Славянии Русия ва Тоҷикистон, Донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотӣ Муллозода, инчунин Донишкадаи давлатии тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саид Муъмини Раҳимов бо донишҷӯёни курси чоруми ихтисосҳои равияи омӯзгории буҷавӣ ва шаҳрномавӣ вохӯрӣ доир намуд, ки ин ҷиҳати ҷалб кардани онҳо баҳри фаъолият дар муассисаҳои таълимӣ як заминаи мусоид гузошт. ҳамзамон сароясати маориф моҳи майи соли ҷорӣ ҷиҳати иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 майи соли 2017 таҳти рақами 262 дар бораи тартиби ба ҷои кор таъмин намудани мутахассисони ҷавон дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҳудуди шаҳри Душанбе фаъолона иштирок намуд, ки дар натиҷаи иштироки мутассадиёни сароясати маориф шаҳри Душанбе ҳамзамон шуъбаи маориф 254 нафар мутахассисоне, ки бо равияи омӯзгории тариқи буҷави муассисаҳои таҳсилоти олии касбиро хатм менамоянд, дар асоси роҳхат ва навистани дархостҳои пешакӣ 254 нафари онҳо аз ҷониби муассисаҳои мазкур пешниҳод карда шуд. ба андешаи таҳлилгарон, агарчи имрӯз раванди таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт ба як низоми муайян бароҳ монда бошад ҳам, вале ҳоло ҳам норасоии кадрӣ аз ҳисоби омӯзгорон дар баъзе аз муассисаҳои таълимии пойтахт бар аъло мушоҳида мешавад. аз ин лиҳоз масъулини соҳаро зарур аст, ки дар асоси дастури нишондоди президенти кишвар барномаҳои фаъолияти кории худро мукаммалтар созанду бо масъулияти баланд саривақт муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумиро бо кадрҳои омӯзгорӣ таъмин намоянд. имрӯз муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ба ҳолати таҳлили ҷанбасти соли таҳсил дар муассисаҳои таълимии фаннои дақиқ аз ҷумла табии риёзӣ бевосита дар муассисаҳои таълимие, ки таҳсилашон ба забони русӣ мебошад, эҳтиёҷи кадрӣ ба вуҷуд меояд. ҷиҳати бартараф намудани масъалаи мазкур, сароясати маориф шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо Донишгоҳи Славянии Русия ва Тоҷикистон шаҳрномаи ҳамкорӣ дорад. Бевосита намояндаи сароясати маориф шаҳри Душанбе дар соли ҷорӣ дар тақсимоти мутахассисони ҷавони Донишгоҳи Славянӣ иштирок намуд. бевосита зиёда аз 35 нафар аз донишгоҳи мазкур ҷиҳати сафарбар намудан роҳхат тақсим карда шудааст. ҳамзамон дар соли ҷорӣ сароясати маориф шаҳри Душанбе бо Донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотӣ Муллозода, шахсан намояндаи сароясати маориф шаҳри Душанбе бо иштироки директорони муассисаҳои таълимӣ, ки таҳсилашон ба забони русӣ мебошад, ва намоянда аз 4 шуъбаи маориф фаъолона иштирок намудем, ки зиёда аз 40 нафар мутахассисон аллакай тибқи рӯйхати пешакӣ ба рӯйхат гирифта шуданд. аз 15 июли соли ҷорӣ ҳозиршавии мутахассисони ҷавон дар муассисаҳои таълимӣ шурӯъ мегардад.
баланд бардоштани завқу рағбати хонандагон ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ, табиӣ, технологияи иттилоотӣ ва суд кардани забонҳои хориҷӣ, махсусан забонҳои русӣ ва англисӣ аз вазифаҳои омӯзгорони соҳибтахассус мебошад. агарчи сароясати маърифи шаҳри душанбе муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумие ки аз буҷети давлат маблағгузорӣ мешаванд, то андозае бо омӯзгорони фанҳои риёзӣ, дақиқ ва забонҳои хориҷӣ таъмин намуда бошад ҳам, вале ҳоло ҳам норасоии кадрӣ мавҷуд аст. муассисаҳои таълимии шаҳри душанбе аз нигоҳи таҳлилии шаҳр мо таҳлил мекунем. бештар муассисаҳои таълимӣ бо мутахассисони касбии омӯзгори фанни технологияи иттилоотӣ, ҳам дар муассисаҳои таълимӣ таҳсилашон ба забони русӣ, ҳам дар муассисаҳои таълимӣ таҳсилаш ба забони тоҷикӣ ба назар мерасад. ҳамзамон омӯзгорони фаннои физика, омӯзгорони фаннои математика, омӯзгорони фаннои химия ки таҳсилашон ба забони русӣ мебошанд, имрӯз дар муассисаҳои таълимӣ ҳамин эҳтиёҷот ба назар мерасад. дар доираи таъкидҳои сарвари давлат, роҳбарони муассисаҳои таълимии кишвар вазифа доранд ки ба масъалаҳои баланд бардоштани сатҳи дониш ва касбияти омӯзгорон дар ҳамаи зинҳои таҳсилот, бахусус омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, такмили ихтисосу бозомӯзӣ, тарбияи омӯзгорони ҷавони баландихтисос ва ба талаботи замона ҷавобгӯ эътибори аввалиндараҷа диҳанд. Сароясати маориф шаҳри Душанбе бевосита дар соҳаи маориф ва илм дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низомномаи муассисаи давлатӣ маркази ҷумҳуриявии такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маориф ҳар 5 сола омӯзгорон вазифа доранд ки аз курси такмили ихтисос ҷиҳати огоҳ шудани аз навгонии илму техника ва баланд бардоштани маҳорати касбӣ аз курси мазкур гузаранд. аз шумораи 11213 нафар омӯзгорон 20% онҳо ба курси такмили ихтисос фаро гирифта мешаванд. ҳамзамон боиси зикр аст ки дар муассисаи давлатӣ маркази таҳлилии иттилоотии назди сароясати маорифи шаҳри Душанбе маркази рушди инкишофи иттилоотӣ бо иқтидори 100 адад компютер фаъолият мекунад ки ҳамасола омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳри Душанбе аз курсҳои бозомӯзӣ кор бо технологияи иттилоотӣ гузаронида мешаванд. президенти мамлакат зимни ироаи паёми навбатии худ ба вазорати маориф ва илм супориш дода буданд ки барои омода кардани омӯзгорони фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ бо забонҳои хориҷӣ дар донишгоҳҳои равияи омӯзгорӣ кушодани шуъбаҳои алоҳидаро пешбинӣ намоянд. умуман зарур аст ки таълими забонҳои хориҷӣ, махсусан русӣ ва англисӣ дар тамоми факултету шуъбаҳои мактабҳои олӣ боз ҳам беҳтар ба роҳ монда шавад, зеро Тоҷикистон ҳоло бо 180 давлат робитаи дипломатӣ ва бо 130 кишвар муносибатҳои тиҷоративу иқтисодӣ доранд. бо мақсади баланд бардоштани сифати таълим ва омода намудани мутахассисони баланд ихтисос дар бозори меҳнат рақобатпазир ва инчунин бо мақсади омода намудани омӯзгорони фанҳои риёзӣ, дақиқ, табиӣ дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ, касбӣ, равияи омӯзгорӣ ва таъсис додани гурӯҳҳои таълимашон бо забони русӣ ва англисӣ шурӯъ дар соли 2022-2023 ҷиҳати таҳким бахшидан ба сатҳи дониши касбияти омӯзгорон, давра ба давра гузаронидан аз такмили ихтисос, инчунин омӯзгорони ҷавон дар муассисаи таълимӣ, таҳкими таълими забонҳои хориҷӣ, забонҳои русӣ дар тамоми ихтисосҳои амалкунандаи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ. вазорати маориф ва илм ҷиҳати ворид шудан ба таҳсилоти байналмилалӣ минбаъд чораҳои заруриро роҳандозӣ намуда аз пайи иҷрои дастуру сипоришҳои пешвои муаззами миллат кӯшиш ба харҷ медиҳад. ҳукумати Тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолии кишвар ҳадафи муҳимтарин ва самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии худро ҷиҳати беҳбуд бахшидан ба маорифи миллӣ, баланд бардоштани сифати таҳсилоти мактабӣ, ворид шудан ба фазои таҳсилоти байналмилалӣ ва истифодаи стандартҳои байналмилалии таълим эълон кардааст. дар ин замина президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фармони худ аз 31 январи соли 2020 солҳои 2020-2040-ро
20-солаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон эълон карданд. имрӯз бо амалӣ гардидани барномаи давлатии амалӣ намудани технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳри Душанбе барои солҳои 2018-2020 ки бевосита бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳукумияти давлатии шаҳри Душанбе аз 22 феврали соли 2018 таҳти рақами 120 тасдиқ гардид, имрӯз бо харидорӣ намудани компютерҳои замонавӣ дар шаҳри Душанбе дар муассисаҳои таълимӣ 14792 компютер таъмин мебошад ва танҳо ба танҳо аз ҳар як омӯзгор тақозо карда мешавад ки ҷиҳати мутобиқ сохтани сатҳи касбии худ бо технологияи муосир саъю кӯшиш намояд. имрӯз сароёсати маорифи шаҳри Душанбе гуфтем ки ҳадафи асосӣ таъмин намудани муассисаи таълимӣ бо мутахассисон аст. муассисаи таълимӣ имрӯз дар шаҳри Душанбе гуфтем 11213 нафар омӯзгор бо дорои таҳсилоти олии касбӣ фаъолият менамоянд ки ҳамарӯза гардиши омӯзгорон дар раванди фаъолият ба назар мерасад. имрӯз соҳаи маорифи шаҳри Душанбе бо дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроии ҳукумияти давлати шаҳри Душанбе мунтазам чораҳо андешида шуда, мақомоти иҷроии ҳукумияти давлатии шаҳри Душанбе барои дастгирӣ намудани омӯзгорон ҳамаи имкониятҳоро фароҳам овардааст. солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат қабул гардидааст ки бо роҳандозӣ намудани барномаҳои мушаххас аз ҷониби вазороти маориф ва илм ва зерсохторҳои он мутахассисони ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯ бояд омода карда шавад. то фардо мо дар бозори дохил ва хориҷ мутахассисони бахши саноатро дошта бошем ва ба ин васила дар пешрафти иқтисоди миллӣ мутахассисоне ки дар чунин муассисаҳои таълимӣ омода месозанд саҳми муносиб гузошта тавонанд. имрӯз муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, инчунин бевосита муҳтарам раиси шаҳри Душанбе ҳамасола аз навсозӣ ва дар заминаи дар маҳаллое ки ба муассисаҳои таълимӣ эҳтиёҷ доранд муассисаҳои нави замонавӣ сохта ба истифода дода шуда истоданд ки аз нигоҳи заминаи моддии техникӣ пурра дар сатҳи олӣ мебошанд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатто заминаи моддии техникӣ ба муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе аз баъзи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дида яъне дар сатҳи баланд қарор доранд. имрӯз дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе аксарият ҳамаи муассисаҳои таълимӣ бо компютерҳо, досткаҳои электронӣ, проектро ва дигар маводҳои масалан таълимӣ пурра таъмин мебошад. танҳо ба танҳо имрӯз муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ба мутахассисоне эҳтиёҷ доранд ки ҷиҳати баланд бардоштани сифати таълиму тарбия ба хонандагон саҳмгузор бошда, баъли баланд бардоштани маърифати техникии худ саъю кӯшиш намоянд. зеро имрӯз ҳамасола хонандагони шаҳри Душанбе чӣ дар олимпиадаи байналмилалӣ, чӣ дар олимпиадаи фаннии ҷумҳуриявӣ ҳамеша дар сафи пеш қарор дошта, ин нишондод аз фаъолияти омӯзгорони муассисаҳои таълимии пойтахтро нишон медиҳад. имрӯз зарурате пеш омадааст ки масъулини соҳа назорати асоскунии донишҳои замонавиро пурзур гардонанду наврасону ҷавононро ба мутолиаи китобҳои бадеҳии илмӣ ташвиқ намоянд ва қобилияти эҷодии онҳоро тақвият бахшанд. сароёсати маорифи шаҳри Душанбе ҷиҳати ҷалб намудани омӯзгорон мутахассисоне ки дорои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ мебошанд ҳамаи имкониятҳоро фароҳам оварда ба кор мунтазам дар раванди коргузорӣ, дар раванди вохӯриҳо пурра ҷалб менамояд ва аз ҳар як омӯзгорон хоҳиш менамояд ки ҷиҳати идома додани фаъолияти омӯзгорӣ аслан омӯзгори асил касби омӯзгорӣ ин барои омӯзгори асил ин як ишқ аст, ин як муҳаббат аст. аз ин лиҳоз дарҳои худро барои қабули омӯзгорон пурра боз кардааст. дар зерсохторҳои худ дар 4 шуъбаи маорифи ноҳияҳои шаҳри Душанбе бевосита дар ҳар як муассисаҳои таълимӣ дафтари захираҳои кадрӣ кушода шудааст ки охири ҳар моҳ тариқи
мутамарказии шӯъбаи маориф ахборотро ҷамъ карда иқтидори гардиши омӯзгоронро ба ҳисоб мегирад. зеро бо истифодаи усули мазкур ҳангоми ворид шудани захираи кадрӣ дар шӯъбаи яке аз маорифи ноҳияи пойтахт мо метавонем ки омӯзгорое ки масалан дар захираи кадрӣ қарор доранд аз як ноҳия ба ноҳияи дигари пойтахт интиқол дидем. барои чӣ? барое ки ҳангоми дар захира қарор доштани омӯзгор дар пойтахт имрӯз мо мебинем тамоми имкониятҳо, тамоми масалан нақлиётҳои ҷамъиятӣ пурра шабонарӯзӣ фаъолият мекунанд. ҳангоми интиқол додани омӯзгор ки дар захираи ноҳия қарор дорад ба дигар ноҳия интиқол диҳем, якум дараҷа сари вақт қонеъ кардани хоҳиши шаҳрванд, яъне иҷро кардани талаботи шаҳрванд ба инобат гирифта мешавад, амалӣ карда мешавад ва дуюм ин ки ҳам эҳтиёҷоти муассисаҳои таълимӣ қонеъ мешавад, ҳам хоҳиши шаҳрванд пурра қонеъ гардонда мешавад. омӯхтани фанҳои дақиқ ба шогирдон аз масъулияти баланди омӯзгорон вобастагӣ амиқ дорад. дар шароити имрӯза месазад ки наврасону ҷавонони кишварро ҳарчи бештар ба фанҳои дақиқ омода созанд ва таваҷҷӯҳи онҳоро ба илмҳои муосир зиёд намоянд, зеро аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе имкониятҳои асодкунӣ илму донишомӯзӣ дар ин гуна муассисаҳои таълимӣ ба таври назаррас фароҳам оварда шудааст. пас дар ин зиминаи таҳсилот бояд хонандагони эҷодкор, навобар ва ихтироъкор ба камол расонида шавад, то фардо дар пешрафти ватан саҳми муносиб гузоранд. ҳамзамон сароясати маорифи шаҳри Душанбе ҷиҳати ҷалб намудани мутахассисон бо дар назардошти дар соли таҳсили 2022-23 бо инобати ба нафақа баромадани кормандон, бо инобати ба рухсатӣ, ҳамзамон иваз шудани ҷои истиқомати онҳо ба ҳолати имрӯз 268 нафар воҳиди кории холӣ аз ҷониби муассисаҳои таълимӣ пешниҳод карда шудааст ки мо имрӯз дар захираи худ бо дастгирии бевоситаи Вазорати молия ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон 254 нафар мутахассисони ки аз ҷониби вазорат пешниҳод карда шудааст дастрас кардаем. ҳамзамон сароясати маорифи шаҳри Душанбе ҷиҳати пурра бартараф намудани норасоии кадрӣ дар муассисаҳои таълимӣ гузарондани ярмаркаи воҳидҳои озоди муассисаҳои таълимиро дар моҳи июли соли 2022 ба нақша гирифтааст ки ин самараи хубе хоҳад дод. ҳамзамон боиси қайд аст ки имрӯз дар шаҳри Душанбе 11213 нафар омӯзгорон фаъолият мекунанд. бо пайгирӣ аз сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, бахусус раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ тамоми чораҳои зарурӣ андешиданд, то ки пешрафти илму маориф таъмин гардад. вобаста ба талаботи имрӯза имконияти фарохи илмомӯзӣ муайё шуда, дар ин самт омӯзиши ҳамаҷонибаи илм ба насли наврас тадрис дода мешавад. ба андешаи омӯзгорон маҳз чунин дастгириҳои чашмрас дар соҳа боис бар он шудааст ки сафи хонандагони ихтироъкору навобар асодкунии технологияи нав зиёд шудааст. соли таҳсили 2021 дар назди боғи кӯдаконаи шаҳри Душанбе ярмаркаи воҳидҳои холии озоди масалан кормандои соҳаи маорифи шаҳри Душанбе доир кардем. дар натиҷа дар муддати як рӯзе ки мо ярмарка баргузор кардем, зиёда аз 83 нафар омӯзгорон мо дарёфт кардем ва ин масалан ин таҷриба дар моҳи июли соли 2022 сароясати маорифи шаҳри Душанбе ба нақша гирифтааст ки ярмаркаи соҳавӣ, яъне ҷойҳои кори холии муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе дар сатҳи баланд баргузор намояд, то ки омӯзгорони хоҳишманд аз ҷиҳати ворид шудан масалан аз ноҳияи тобеи марказ ҳозир мешаванд ба шаҳри Душанбе ки имрӯз пойтахти шаҳри Душанбе хонадони ҳар як фарди тоҷикистониён аст, ҳозир мешаванд ва намедонанд ки ба куҷо муроҷиат кунанд. имрӯз сароясати маорифи шаҳри Душанбе бо телефони боварӣ 2274665 ҳамаи мутахассисоне ки масалан тариқи телефони боварӣ муроҷиат мекунанд, хоҳиши онҳоро ҷиҳати ба ҷои кор таъмин намудан саривақт қонеъ менамояд. таври маълум аз 1 сентябри соли 2021 бо пешниҳоди президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон теъдоди стипендияи президентӣ аз 400 адад ба 3000 адад ва ҳаҷми маблағи он барои ҳар як гирандаи стипендия дар як моҳи соли таҳсил ба 500 сомонӣ расонида шуд ки ин беҳтарин иқдом барои дастгирии хонандагони лоиқатманду фаъол мебошад. танҳо хонандагонро мебояд аз имкониятҳои мавҷуда ба таври бояду шояд
истифода баранд.